Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам, ки ҳама каса сиҳат ва саломат, сарбаланд, хонобод ҳастед. Шурӯъ менамоем навора аз як сари ғанаҷини барои мол кардан беҳтарин мол. Тамошо кунед, бародар. Ҳозир мо нархи ой мола мепурсем, ки бозор чанд кардааст, чӣ гуфтестанд. Чанд пул гуфти ғанаҷина? 13 000. Бозор чӣ пурсид? 12 000 кардан, оли бо 11 800 пурсастанд. Молам беҳтарин мола, ғанаҷина ки хуби худ аст. Корпусчам корпуси фасон я пеш кажа кафош то моли ғавси аст, ки мола камтар муомилаш мондагӣ аст. Ҳама рақамҳои телефон то ҳама гуфтӣ, хуб мешӣ. 00 00 732 732 91 91. 91 91. Бародарон, беҳтарин мол, занг бизанед ба ҳамин рақамҳо, харидорӣ кунед. Бародарон, дар давоми ҳамин ғинаҷино дуюм навор ай ҳамин сар бухача мешавад. Бухачарам бухача хуба, ба хотири хушругии бухача лайка бизанед, подписаться кунед. Чанд пул гуфти бухачара? 12 500 мега. Бозор чӣ пурсид? 11,5. Камтар муомилаш нест. Бухачарам бухачаи хуб даст, ки барои мол кардан ва сари замин мебарӣ, сари замин дабони мола ки хуб даст ки. Қимсангира. Бачаҳои Қимсангир, ба пеш бизане лайка. Қимсангир мезананд лайка, подписаться кардан аксарияташ. Бародарон азиз, бо як сарғанаҷи фигураш ранги фигура биқа тамошо кунед. Як хишту аввал тамошо кунед, баъд нархи навоша мепурсем. Ғанаҷи барои мол кардан беҳтарин. Бародар, мо пешкаш мо фақат ғанаҷинои хуба навор мекунем. Инҷи бозор пули мола не, ки ғанаҷинои хубу фасонша навор мекунем, ки бибине, ҳаловат барад. Гарданаш на гардани биқай ҷадвара. Молам моли хуб мешавад, бибухшам, агар барои бухшам зура. Чанд пул гуфти, бародарира? 13 000. Муомилаи хуб дора, бародарони азиз. Бозор чӣ пурсидира? 12 300 сум кардаистанд, камтар муомилаш монда. Рақамҳои телефонта бигӯ. 908 08 21 88. Бародарон, касоне ки харидорӣ кардан бошад, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Бачаҳо, бачаҳои бозора муомилаш хуб доранд, камтар муомилаш монда. Занг бизанед, харидорӣ. Ду сар ғанаҷин барои мол кардан, барои боқидан молакҳои ғавси хуб ҳастанд. Барои тамошо кунед, вайшам молаки нағз ҳаст. Ин моло дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, тоқатоқарам фурӯхта мешаванд. Чанд пулӣ гуфтӣ? 12 500 мегӯяд. Нархҳоро нархҳои дастрасанд, бародарон, қимат нестанд. Бозор чӣ пурсид? Бозор 11 500 кардааст. Муомилашу ҳаст, муомилаи хуб дорам, бародарон. Касоне ки харидорӣ карда бошанд, якамам одами бозора муомилаи хуб менад. Рақамҳои телефон 918 58 38 32, 918 58 38 32. Ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед, бародарони азиз. Молона молакҳои хуб ҳастанд. Бародарони азиз, анаи ғинаҷинакам 10 500 мегӯяд. Саат 10 000 пурсам, бо ай 10 поёнтар пурсидастанд. Ирам ғинаҷинак ёшай, барои мол кардан молак фасонакай, камтар муомилаш монда. Тамошо кунед, ғинаҷинаки ёшия, ёша ина, бародар аст. Тамошо кунед, ғинаҷинакам сор тавор кунед, картинка даст неки, на самом деле базебака. Чанд пул гуфти, бародарира? 12 000 муомила дора. Бозор чӣ пурсид? 10 500 кардан, яке ғинаҷина ғинаҷинҷо буда, дастибак мол будааст. Тамошо кунед, молаки хуби хуб будааст, ёш буда. Рақами телефон табли, бародар. 918 918 25 25 42 82. 25 42 82. Бародарон, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. Мо дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ қарор дорад. Агар савдо нашад, касоне ки маъқул шавад, касоне ки занг бизанед, ба ҳамин рақамҳо муомила кунед. Мола молаки нағз барои мол кардан. Бовар ки чоч пари хубам дора, ҳамин синаки хуб дошта, чочакҳои дароз дароз вазеб дошта, синаи сафед, молам картинка. На ғинаҷинаки карпатӣ, бародарони азиз, тамошо кунед. Ғинаҷина, ғинаҷина хушрӯдааст. Чанд пул гуфти, яка? 12 000 муомила дора. Бозор чанд кард? 10 000. Саҳари 10 500 кардан то 10 300. Дута дандони калон доштааст, барои боқиданам зур мешавад. Ина, бародарони азиз, ду ғинаҷинаки ёшаки майдан. 9 ҳазори 18 ҳазор мега дар як ҷоягӣ тамошо кунед. Шветак фасонак дар мекунад ҷинаш. Шам тамошо кунед, шамоли назар бозор 15 ҳазор пурсидааст, надодам. Камтар муомилашон монда, бародари азиз, муомила кунед. На чи муомила кунед, иш фасонак шуд. Исар ғражинам, ғражинак шведи фасон буда, ина ки соҳибиш нести, пурсем, савдо шид ё нашид, нархша пурсем, соҳибиш набуда, ки моли фасони хушрӯ будааст. Ҳақиқат базеб будааст. Ира чанд гуфтӣ? 8,5 ҳазор мегӯй, муомила дора? 8,5 ҳазор мега, 8300 ҷои пулгириш. Чисто оригинал, бе пауза съёмка менем. Ё ҷушо қатӣ биқачай гусалаш қатӣ биқачай хуб доштааст. Бародарони азиз, тамошо кунед, синаша макидагӣ будааст. Чанд пул савдо шид? 18 ҳазор, 18 ҳазор савдо шудааст. Намегӯям, корпуси ба қувват доштааст, синаша қафо сина хуб будааст, камтар макондагӣ, биқачаи хубам дора қатиш. Анам биқача, биқача фасон шудааст, ки ирам соҳибаш нест. Агам ҷа бастага гуфтем, ай нарха наоша пурсем, нест соҳибаш. Қача шуда ки, бародарони азиз, як сар биқачаи шведия, ирам шветака, моли базибак будаине, ки корпуси мола тамошо кунед. 10,5 ҳазор мега, 92, 93 пурсидеса, надодастиш. Иша 87 кардан, иша 8700 сом кардан. Камтар бахтиятара не, ки вайш моли хуб аст, молаки зури бад доиш. Айбар тамошо кунед, ҳам моли фасон дайда, сорча сорти хуб. Ин як сар бихад карпати фасона, бародари азиз, 12 ҳазору 100 сомон. Ин бародар мола фурӯхт, ба ошно шудем, лекин молак моли нағз, базибак аст. Нархшам дастраст, қимат нест, бародари азиз. Ин як сар биқай карпат, беҳад биқай, фигураи фасон дора, картинка. 17 ҳазор сомон гуфтаестай, муомила дорад. Ай бачаҳои бозора, бачаҳои ба муомилаанд. Хушрӯ будааст, ки фигурашам ҳамаш дар ҷошай. Бояд бурга айбар тамошо кунед, бародари азиз, картинка хушрӯ будааст, ки фигураи мо зури зур, моли нағз. Ин биқай калон, бародари, 26 ҳазор сомонӣ мега, 23,5 ҳазор бозор пурсидай, надодаиш. Ира живой вес шакли бурма накашидӣ, моли нағз будаки. Ира пурсам, килобаркаш чӣ шидаги, ана кашидагӣ набудаст, лекин молиш моли нағзай. Имрӯз дар бозори Қумсанӣ, бародарони азиз, моли фардора нағзаш 53 сомон савдо шудагӣ будааст. Дар панҷшанбе бозори Калхозобод рӯзи панҷшанбе 54 савдо шуда буд, ҷамъадам 54, нағзи нағзиш 55 савдо шуда буд. Имрӯз 1 сомон бо иҷода фарқият кардааст, 1 сомон, сомон нағз будааст. Бародарон азиз, як сар намоз моли бузои афғониам ку, ки моли дарози зури зур будай, кама 8 ҳазор мега, сана 6 ҳазор кам, боз мега 5 ҳазор пурсидестан, неки чанд молаки нағз буда, фигура хушрӯ дошта, зиёд базе буда. Ма тамошо кунед, иша 4 ҳазор мега, майдаш иша 4 ҳазор, зури бад, хеле хеле бахувват дайда. Хел тамошо кунед, 8 ҳазор мега, сарқати мега 6 ҳазор кардан, оли 5 ҳазор пурсидестан, фигура зур дошта. Як сар хушкори дигар, 2 сола буда, думбаи зур доранд, ки 4,5 ҳазор мега, 4 ҳазор кесан мега. Фигурам зур зур дана, хушкорам думбаи хуб дошта. Нархнавора бибини, бародарони азиз, мо барои омаде бозор дуромаде, нархнавора бифаҳмем. Мо ба хотири шумо навор мекунем, ки бачаҳои бозор бибинанд ай нархи навори мол, бизу гӯспанд бихоҳашанд. Ба хотири шумо, бародарони навори мо, шумо ба хотири пешравии мо лайку подписаться ра фаромӯш накунед. Бародарони азиз, се сар қишқори буда, ина якумгиш 6,5 ҳазор мега. Муомила дорад. Ин дуташ чанд? 102 кило. Анами якумиш биромадаги, бародарони азиз. Неки қишқорам, қишқорҷон, моли ғаса ё шад 5,5 ҳазорӣ мегӯянд, муомила мекунад. Тамошо кунед, моли фарбе яке зури зури дастан иш бахватаре, бародарони азиз. Фарбе шикама хубам бошад, ҳама тарафа ғавса. Ина бо як сар бизи афғонӣ, бародарони азиз, синав ҳамаш қатӣ, бачаакош қатӣ. Тамошо кунед, шумо мегара бо тамошо кунед. Ё чанд сум гуфтӣ қати бачаҳош? 15 ҳазор, ака, қати бачааш 22 ҳазор. Қати нами ҳардуш қати 22 ҳазор? 22 ҳазор. Сеташ 27 ҳазор. Ин сеташ ҷояги бачаҳош қати 27 ҳазор сомон меган, муомила дорад. 7 ҳазор, ака, иша 15 ҳазор, ака, панҷ. Не, бозор бо сар такай бо афғонӣ 4000 меган, бозор 3200 сомон пурсидаи санаш кардан набудааш. Ё афғониш такай одиян бо ҷанг ҳастанд. Бародари аз, имрӯз дар молбозори Хумсанг такаи афғонӣ бисёр омадааст. Хай, бародарони азиз, нами тамошо кунед, ҳама ин бозор барачав, қишқорчав, ҳамаи намуди моло ёфт мешавад. Молам бисёра кам кам савдо шудастанд. Бо ҳамин рӯз камтар мол бисёртар омадаги, ай молои майда. Тамошо кунед, бародарони азиз, камтар савдо сустар имрӯз аз сабаби ҳамин охирон моҳҳо барои мактаб, тайёрӣ ба мактаба, бародарон аст. Иншоалло, ки ай баъди сентябр саждагӣ нархи наворам соз мешавад, бозорам савдош кам кам меҷимад. Дар ҳамин ҷо, бародарони азиз, мо ба шумо худофизӣ мекунем то наворҳои оянда. Худоам ёру мададгоратон бод. Бародарони азиз, лайки, подписаться ро фаромӯш накунед, то ки наворҳои хубу ҷолиб бисёртар шавад. Наворҳои кардагӣ моро баҳри шумо, бачакҳои ғарибай. Худованд ҳамаи ғарибо, мусофира барори кор, тансиҳатӣ орзу дорем. Барори коршон бита Парвардигор, соғ хонадон омаданшонро насиб гардонад. То наворҳои оянда худоҳофиз, бародарони азиз.